барои шумо ҳам хеле репи тоҷикӣ респект рои дорам подписчико да гап нестай бародаро фақат шумо да респекти калон метам ки шумо дастгирӣ мекунед душмана яқиб мекуна кампирӣ барои ҳамин қачақчақ фақат барои шумо барои бародарову барои мухлисо обод бошем бародаро аёлиш байламада тусовкада парича тай платьяво помада я каблуки баланда пӯшида осмони рӯшана я май паста баландим дар дуруни душама ки ту баднафса ғинҷонда ки просто додудраи ралтира мамара монда ошиқи ӯ бераай ай ба ҷои пишти дари лоф таи дарвозашон ай ба ҷои салони бмв бисетка таи дом ай ба ҷои салон макияжу платка маникюр хуб пишти номбойда шиштан қати ту аҳа ай хандаи дуруғут ман дидам ҳаёти бад мама баҳри ту бахшидам иқадар ҳаракат ма иқадар кори тура дидам дига чӣ гап занам ба маишат рақсот бо мехоҳи чапак занам э дил навозиш кунӣ ман навозиш дори амрата омӯхтагари мехо нахӯрам ғам натам қучоқи ғамда маховам қучоқи юдаҳуи намешама интизор наместама ба бӯи тики таги макай чукорча ишқу ошиқите коҷога мебарад тақати уво рафиқите ҷавоб нагӯ гаподаки прсиданитам нестам мавата буд шидем тамом шидем далши шидестем ба қашқои пиваи мараи поист профсоюз ай амуҷа карола қати ма гузаштам умру накардам ёд гӯё пишти доми докнита ба ҷо ки хандаи дуруғ ғами дринакита дига маро ошиқ нагӯ ишқа шапидам сӯхтан то мурдан анестай китоби нарида я шани меброя бардаро ба қариб